бо арзу салом ҳамватанони азиз, бинандагони гироми қадр, бо шумо ҳастам Шарофдин Гадоев. чаро ҷунбиши ислоҳот ва рушди Тоҷикистон хостори пайвастани Тоҷикистон ба узвияти Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шуд? мехостам мавқеи худамонро кушоду равшан ба ҳамватанони азизамон бештар шарҳ диҳам, то ин ки мавқеи моро дуруст дарк намоянд. аз соли 2015 то ин ҷониб мавқеи муҳоҷирини тоҷикистонии мо дар Федератсияи Русия рӯз то рӯз танг шуда истодааст. бо кӯчактарин ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ муҳоҷирини тоҷикистонии моро аз ин кишвар пеш карда истоданд. як шароити вазнин ва сангинеро ҳам низ болои муҳоҷирини тоҷикистонии мо оварданд, ки ин ҳама як паёмаде як ишорае аз ҷониби ҳукумати Русия ба раҳбарияти ҳукумати Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон аст, ки бо ин ишора мехоҳанд даъват намоянд, ки ҳукумати Тоҷикистон ҳарчи зудтар тасмимашро вобаста ба ворид шудани ба Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё гирад. ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон, худи Эмомалӣ Раҳмон президент ҳамин масъаларо мебинад, ки муҳоҷирини тоҷикистонии мо азоб кашида истодаанд, мушкилот доранд, аммо бинобар сабабе ки манофеи иқтисодии худ ва хонавода, домоду духтар ва фарзандонаш зери хатар қарор мегирад, ба ин иттиҳодия ворид намешавад ва тӯли 5 сол аст, ки имрӯз фардо санҷида истодаӣ мегузарад. чун агар мо бо ин иттиҳодия ворид шавем, тамоми молу маҳсулоте ки аз хориҷ ба қаламрави Тоҷикистон ворид мешавад, ки онҳо монополия шудагӣ ҳастанд аз ҷониби домоду духтарон, ки дар бозорҳои мо бо нархи гарон инҳоро ба мизоҷон пешниҳод мекунад, аз ин пули ҳангуфт ба даст меорад, инҳо ҳама зери хатар қарор мегиранд. он схемаи коррупсионие ки имрӯз ба мисли пирамида сохтагӣ ҳастанд ин хонавода, ин шикаста мешавад то андозае. ба ин хотир манофеи шахсии хонавода зид баромадааст ба манофеи муҳоҷирон, ба манофеи мардуми Тоҷикистон. ду дар ин ҷо муҳоҷирини тоҷикистонӣ азоб кашида истодаанд. Раҳмонов азоб накашида истодааст. Раҳмон фуроҳат хуб пул кор карда истодааст. ҳар сол бештар аз 1.5 миллиард дузида ба хориҷи кишвар равон карда истодааст. яъне дар ин ҷо Эмомалӣ Раҳмон зарар намебинад. доранд муҳоҷирини Тоҷикистон азобу машаққату бадбахтию ҳар чиз дорад, боз болои ҳамин мардуми камбағал, болои ҳамин мардуми бечора, болои ҳамин мардуми азобкашида омада истодааст. чаро Русия мехоҳад ки вориди Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шавад? ин ҷо савол. мо якта аждаҳори сурх дорем, ҳамсоя, як ҳамсояи аждаҳори сурх дорем, ки нуфузи иқтисодияшро дар Тоҷикистон зиёд карда истодааст. ҳамин нуфузи иқтисодиш оҳиста оҳиста оварда ба нуфузи низомиш ҳам расонда истодааст, ки нуфузи низомиашро ҳам оҳиста оҳиста ба хоки Тоҷикистон ворид карда истодааст. чун ин зиёдшавии нуфузи аждаҳори сурхи ҳамсояи мо ба сиёсатҳои геополитикии Русия созгор нест. бинобар ҳамин дар ин ҷо намехоҳад ки Тоҷикистон бештар аз ин зери нуфузи аждаҳори сурх равад.
зери таъсири аждаҳои сурх равад. Мехоҳад Тоҷикистонро якаме аз аждаҳои сурх дур нигоҳ дорад. ворид шудан ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ин яке аз чораҳои пешгирикунанда барои нуфузи аждаҳои сурхро кам кардан дар Тоҷикистон аст. ин нуфузи аждаҳои сурхи ҳамсояи мо на балки барои Русия нигаронкунанда аст, барои худи мо шаҳрвандони Тоҷикистон низ нигаронкунанда аст. чун тамоми шартномаҳое ки байни аждаҳои сурх ва Тоҷикистон баста мешавад, онҳо шаффоф нестанд. мо намедонем ки бо кадом пул чӣ миқдор сарватҳои табиии моро кашонда мебаранд. аждаҳои сурх низ ҳадафмандона Тоҷикистонро қарздор карда истодааст. вақте ки ҳадафмандона қарздор мекунад, барои ивазаш тило, нуқра, ҳар чизе ки мо дорем онҳоро кашонда бурда истодаанд. шумо худтон ки дар расонаҳо дида истодаед чӣ гузашта истодааст. ин ба ояндаи мо таъсир мерасонад. ин ҳама сарватҳои табиии моро мебаранд. мо фардо иқтисоди кишварро як командаи дигар биёяд бо чӣ пеш мебарад? албатта сиёсати аждаҳои сурх бо манфиатҳои иқтисодии Раҳмонов созгор ҳастанд. вале дар ин ҷо танҳо ба сиёсатҳои геополитикии онҳо созгор нестанд. аслан ба худи мардуми мо низ бисёр аз сиёсатҳои аждаҳои сурх созгор нест, ба манфиати мо нестанд. ва бисёр баъзе мушкилотҳои дар дохили кишвари аждаҳои сурх ҳаст ки моро ҳам нигарон кардааст. масъалаи худи мусулмонҳо дар онҷа зери таъқибу таҳқир қарор мегиранд. дар чандин миллионҳо имрӯз мусулмон дар турмаҳои аждаҳои сурх зери шиканҷа қарор гирифта ҳастанд. зери бадрафторие ки ин ки мо мардуми Тоҷикистон мусулмон ҳастем, ин моро ҳам нигарон кардааст ки дар кишвари ҳамсояи аждаҳои сурхи мо чунин як ҳолат аст ва ин ҳам дар ояндаи Тоҷикистон таҳдид мекунад. мо як кишвари хурд ҳастем, як кишвари кӯчак ҳастем. бояд ки дар сиёсатҳои геополитикии худ дар паҳлӯи яке аз инҳо бошем, ё дар паҳлӯи хирси сафед бошем, ё дар паҳлӯи аждаҳои сурх. аждаҳои сурх зиёдтар ба сарватҳои табиӣ дорад. зиёдтар чун истеҳсолоташ хеле зиёд аст, ҷаҳонро паҳн кардааст, зарурати дастрасӣ ба захираҳои табиӣ арзон дорад ки ҳарчи бо нархи арзон ин захираҳоро ба кишвараш кашонад. аммо хирси сафед ҳамаи захираҳои табииро дорад. бой аст аз ҳама захираҳо. кишвараш бисёр аз ҳама захираҳо дорад. вале танҳо ба хотири нуфузи худро, нуфузи геополитикии худро нигоҳ доштан дар Тоҷикистон мехоҳад ки чикор кунад? инро худашро дар Тоҷикистон ҳифз кунад. бояд мо аку интихоб кунем. як нафаре ки гурсна аст, хоҳиши хӯрдан дорад. як нафаре ки сер аст, вале камтар хатарнок аст. ин одами гурсна аст 100 маротиба аз ин хирс, ин аждаҳои сурх 100 маротиба аз хирси сафед чӣ аст? Хатарноктар аст. 100 маротиба. бояд ки мо аку дар ин ҷо мавқеи худамонро муайян кунем. чун кишвари хурд ҳастем, бозингар нестем дар минтақа, як иқтисоди варшикаста дорем, аз инҳо вобаста аст. бояд чӣ кор кунем дар ин ҷо? инҷо албатта бояд ки бо хирсе ки мо 70 сол зиндагӣ кардем, хислатҳоша медонем ки то куҷо хатар дорад, урфу одатша медонем ки то куҷо чӣ дорад. вале ин аждаҳои сурхро ҳам дар чанд ҷоҳо дидем ки бисёр хатарнок аст.
дар ин ҷо албатта бояд ки мо интихоб кунем дар сиёсатҳои геополитикии худ бо ҳамин хирс бошем. хирс чӣ пешниҳод дорад? Пешниҳод дорад ки Тоҷикистон узви иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шавад, то ин ки муҳоҷирони тоҷикистониашро аз ин фишорҳо наҷот диҳад. албатта дар ин ҷо бояд як чизро воқеиятбин бошем. имрӯз тибқи оморҳои расмӣ 1,200,000 шаҳрванди тоҷикистонӣ дар Федератсияи Русия кору фаъолият мекунанд ки ҳар як муҳоҷири тоҷикистонӣ 5 нафарро дар Тоҷикистон мехӯронад, мепӯшонад. ва танҳо дар соли 2019 онҳо $3 миллиард ба Тоҷикистон ворид карданд ки ин танҳо пули тариқи бонкҳо расман омадагӣ аст. агар ғайрирасмӣ гирем бештар аз $4 миллиард ҳасту кам не, ки ин 50% маҷмӯи маҳсулоти дохилии моро ташкил мекунад. ҳоло ҳар чӣ ҳаст, иқтисоди кишвари мо аз ҳамин хирси сафед вобаста аст. ҳоло ки ҳамин кишвар барои муҳоҷирини тоҷикистонии мо ҷойи кор пешниҳод карда истодааст. хуб нест ки аз оне ки манфиати як гурӯҳро, манфиати хонаводаашро президент Эмомалӣ Раҳмон фикр мекунад, ҳарчи зудтар ворид шавад, то ин ки шаҳрвандони мо, муҳоҷирини мо ки иқтисоди кишвар аз ҳисоби онҳо аст, ҳамин шаҳрвандонро ин бори гаронро аз дӯшашон бардорад. чун ин ҳама ширкатҳои Somon Air ки мебинед, ин ҳама сохтмонҳое ки мебинед, ин ҳама иди каду, харбуза, тарбуз, намедонам ҷашнҳои бонуфузе ки бо миллионҳо доллар Раҳмонов мегузаронаду меравад, мерақсаду мебозад, аз ҳисоби ҳамин муҳоҷирин ҳастанд ки ҳамин қадар азобу уқубатро пушти сар мекунад. хуб нест ки Тоҷикистон вориди иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шавад, ки ҳамин даромади муҳоҷирини тоҷикистонӣ бештар аз 1,5 миллиарди дигар зиёд шавад аз ҳисоби напардохтани патенту дигар ҳуҷҷатҳое ки зарурӣ ҳастанд ва озодона дар иттиҳоди иқтисодии Авроосиё барои худ ҷойи кори муносиб пайдо кунад ки маоши хуб дошта бошад, дигар пулис нақапад, ину он нақапад. шумо фикр кунед ки як муҳоҷири тоҷик вақте ки ба Русия мерасад, бояд ки худашро 15 рӯз ба қайд гирад. ғайр аз ин рафта худашро бояд ки дар ФМСу дигар ҷо аз ташхиси тиббӣ гузарад, имтиҳони забони русӣ супорад, бима гирад, чандин корҳоро бояд анҷом диҳад ки баъдан ба гирифтани патент муяссар шавад, ки ин ҳам худаш 1 моҳ вақтро мегузарад. худи 1 моҳ шаҳрванди як муҳоҷири тоҷик дар онҷо месад на кам аз 10,000 рубл масраф мекунад. ғайр аз ин 30,000 рубли дигар барои ҳамин додани патенту инҳо барои ҳуҷҷатгузориаш медиҳад. барои ҳар 3 моҳ баъд барои ба қайд гирифтани худаш на кам аз 3,000-4,000 рубл ҳар 3 моҳ пас медиҳад. агар ҳамаи ин пулҳоро ҷамъ кунем, бештар аз $1,5 миллиард муҳоҷири тоҷикистонии мо дар ин кишвар масраф дорад, ки ҳамин вақте ки муҳоҷир ба ҳамин Русия меравад, бечора пул надорад, аз ҳамин Тоҷикистон гурехта аз дасти ҳамин монополистову аз дасти ҳамин золимҳо ба ҳамин Русия омадааст ки 4 танга ба ҳамун бачаву фарзандаш кор кунад, равон кунад. ҳамин як кӯмаки калон ба муҳоҷирини Тоҷикистон мешавад, ки муҳоҷирини Тоҷикистон дигар ҳамин патенту ҳамин балову бетаре ки ҳуҷҷатгузорие ки имрӯз ҳастанд, аз ҳамино халос мешаванд. як проблемаи калонтарин барои ҳамин муҳоҷирини тоҷикистонии мо ҳамин ҳуҷҷатгузорӣ аст, ки ин як барояшон бисёр сангиниро ба бор меорад. ғайр аз ҳамин муҳоҷири тоҷикистонии мо вақте ки ҳамин патенту ҳамин ҳуҷҷатоша мекунад,
вақте ки мехоҳад як кори хуб пайдо кунанд, вақте ки мефаҳманд ки ин шаҳрванди тоҷикистонӣ аст, ина ба кор намегиранд. як шаҳрванди қирғизӣ ба роҳатӣ ҷои кори хуб пайдо мекунад, маоши хуб мегирад. ва як шаҳрванди тоҷикӣ бисёр ба сад азоб ягон корое ки дигар ҳеҷ кас намекунад, бечора маҷбур аст ки ба мардуми тоҷикистон партояд. баъд меравад ба як пули арзон ночиз ин кор мекунад. агар ки мо ворид иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шавем, шаҳрвандони тоҷикистони мо ҳаққи баробар бо шаҳрвандони қирғизистон ва Русия ва дигар шаҳрвандоне ки дар иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ҳастанд, ҳамин ҳаққа пайдо мекунанд. ва ҳама имтиёзҳое ки ҳамин шаҳрвандони Русия доранд, ҳамон имтиёзҳоро шаҳрвандони Тоҷикистон низ пайдо мекунанд. ва дар бозори кори хуб пайдо мекунанд. онҳо дигар наметавонанд гӯянд ки шумо тоҷик ҳастед, мо шумо ба ин кор намегирем. яъне ин масъала ҳал мешавад. масъалае ки то имрӯз ҳамин зану фарзанду муҳоҷирини Тоҷикистон вақте бо худашон ба Русия мебаранд, як мушкил доранд ки бояд ба зану фарзанд ба зани худашон оилаашон чикор кунанд, патент кунанд. оилаашон агар хоҳиши кор кардан надошта бошад ё ба ҳар далеле ки кор намекунад, вай маҷбур ҳастанд ки ҳамон патент кунанд, ҳар моҳ 5000 дигар додан гиранд. яъне ин маблағҳое ҳастанд ки миёни муҳоҷири тоҷикро мешикананд. ва вақте ки фарзандояшон мехоҳанд ки ба мактабу мадрасаҳо раванд, дар ин ҷо як мушкилоти дигар пайдо мешавад ки дар бисёри мактабҳо фарзандони онҳоро намегиранд, онҳо аз таҳсил дур мемонанд. ин ҳам як сабабҳои бесавод шудани боз ҳамон фарзандҳои муҳоҷир мешавад. бинобар ҳамин бисёр инҷа имтиёзҳо додагӣ аст ки вақте ки шумо вақте мо агар Тоҷикистон ворди иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шуд, дигар ҳамин шаҳрвандони тоҷикистони мо зану фарзандошон бо худшон мебаранд ва дигар ин патенту инҳо ҳам аз байн рафт. танҳо ба мисли ҳамон шаҳрвандони Русия ҳаққи баробар барои кор кардан доранд, зистан. ҳамин шаҳрвандони Тоҷикистон вақти оилаашон мебаранд, ҳеҷ пардохти дигар патенту инҳо намеспоранд. фарзандояшон ҳаққи ба таҳсил рафта мактаб дар таҳсил карданро доранд. ин худаш як бойгарӣ аст ки як фарзанди муҳоҷир рафта таҳсил кунад, илм омӯзад, донишманд шавад. ин бойгарӣ барои ҳам миллати тоҷик ва ҳам барои давлати Тоҷикистон мешавад. дуввум ки бисёре аз шаҳрвандони муҳоҷирони тоҷикистони мо вақте ки бемор мешаванд, ба беморхона мераванд, аз онҳо пулҳои ҳангуфт талаб мекунанд, чун ҳамаи онҳо пул меистад, то пулашон натӣ тавбат намекунанд. дар ин ҷо хизматрасонии тиббӣ барои ҳамин муҳоҷири тоҷикистонӣ пешбинӣ шуда, пешбинӣ мешавад агар ворид шавем, ки дар ин ҷо ҳаққи пайдо кардан гирифтани хизматрасонии тиббиро пайдо мекунад. ҳам худаш, ҳам фарзандонаш ки агар бемор шуданд, дар ҳолати метавонанд аз ташхис гузаранд, метавонанд тавбат гиранд, ин ҳам барояшон бепул мешавад. ғайр аз ин ҳамин муҳоҷири тоҷикистонии мо дар стройка ва дар дигар ҷо як ҳолати фавқулодда меафтад. онҳо пуле надоранд ки ҳамин муҳоҷири тоҷикистониро тавбат кунанд. дигар мо ҳамин бачаҳо ҳама ҷамъ мешаванду пул мепартоянд, бечора мегӯянд ки ҳамин муҳоҷирона аз ҳамин фалокат наҷот диҳем. чикор мекунанд? ҷамъ мекунанд, ҳамон муҳоҷири тоҷикиро наҷот медиҳанд. дар ҳамин ҳолатҳои фавқулодда дар он ҷо як банди дигарам дорад дар имтиёзҳо, ки инҳо ҳама бепул расонида мешаванд. дар ҳолати ҳамин чанд вақте ки кор намекунад, ҳамон маоше ки мегирифт, ҳамон маошро гирифтан мегирад, чун як моҳ 15 рӯз 10 рӯз ки кор намекунад, яъне ки ҳамон вақти ҳолати фавқулодда шудагиш бима шудагӣ аст бо вақти кораш. ғайр аз ин ҳамин муҳоҷирони тоҷикистонии мо ҳаққи баромадан ва ҳақ ва ҳуқуқи баромадан ба нафақаро доранд. яъне ки онҳо ҳуқуқ пайдо мекунанд ки ба нафақа бароянд, нафақа гиранд. ҳамин имтиёзҳо имконият медиҳад ки шаҳрвандони тоҷикистонии мо ҳам саломатии ҳифзи саломатияшонро нигоҳ доранд, ҳам кор кунанд, ҳам зану фарзандояшонро баранд, ҳам фарзандояшонро хонанд. ва ғайр аз ин муҳоҷирини тоҷикистонии мо даромади хубтар кунанд. мисол фарзи мисол, як шаҳрванди қирғизистонӣ агар
барош 50,000 рубл тиҳанд, як шаҳрванди тоҷикистониро 35,000 метиҳанд. яъне ки нобаробарӣ дар анҷоми корҳои якхела вуҷуд дорад. бояд ҳамин чизро ҳам ба инобат гирифт ва ба ҳар ворид шудани мо ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ин ба манфиати муҳоҷирони тоҷикистонӣ аст, ки мо бояд аз ҳамин нуқтаи назар вориди иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шавем. худи Қирғизистон низ ки 30% маҷмӯи маҳсулоти дохилияш то 30% ташкил мекард, аз ҳисоби муҳоҷирони меҳнатӣ буд, ҳамин барояшон асоси барои ворид шудан ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шуда буд. аммо имрӯз Тоҷикистон ки 50% маҷмӯи маҳсулоти дохилиямон аз ҳисоби муҳоҷирини тоҷикистонӣ аст, муҳоҷиронамон ҳаст, имрӯз омода нестем ки ворид ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё шавем. чизе ки дар боло қайд кардам, ин ҳам боз бармегардад ба манфиатҳои хонавода ва духтарону фарзандони Эмомалӣ Раҳмон. бинобар ҳамин ман аз ҳама дӯстон боз дар суҳбатҳои дигар ман боз тафсилотҳои бештар хоҳам дод, чун шаҳрҳо дар ин бора хеле зиёд ҳастанд. бубинед худ як масъалае ки дар як оморе ки ман охирон назар кардам, даромади як шаҳрванди тоҷикистонӣ барои хонаводааш ки равон кардааст аз Русия ба Қирғизистон $536 будааст дар як моҳ. вале даромади ба ҳисоби миёна даромади як шаҳрванди тоҷикистон ки ба хонаводааш равон кардааст дар соли 2019 ба ҳисоби миёна ин $195 ташкил мекунад, ки ин дуним баробар даромади аз шаҳрванди Қирғизистон ва аз шаҳрванди Тоҷикистон шаҳрванди Қирғиз зиёдтар аст. дар инҷа даромади албатта ба ворид шудани ба иттиҳоди Авроосиё даромади шаҳрвандони Тоҷикистон меафзояд. мо иншоалло боз дар видеоҳои дигар масъалаҳои дигарро чӣ зарар дорад ва чӣ фоида дорад, ман ҳама инҳоро қадам ба қадам ба бинандагони азиз мефиристам ва ворид шудан ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё бештар ин ба манфиати худи муҳоҷирини Тоҷикистон аст ва худи муҳоҷирини Тоҷикистон бояд дар ин ҷо фаъол бошанд, ки то ҳукуматро водор созанд ки ҳукумат гапи онҳоро гӯш кунад ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ворид шавад. ман аз ҳама муҳоҷирини Тоҷикистон даъват мекунам, ки ин дар дасти шумо аст ворид шудан ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё. ҳар яки шумо агар ки тавонед як видеои кӯтоҳ сабт кунед ки мо мехоҳем ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ворид шавем, ин имконият метад кӯмак мекунад ки садои шуморо тамоми ҷаҳон шунавад, тамоми мардум шунавад, шумо ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё мо Тоҷикистон ворид шавем. чун бештар аз 70% мардуми Тоҷикистон дар як назарсанҷӣ нишон дода шудагӣ аст, ки 70% мардуми Тоҷикистон чи аст хостори ворид шудан ба иттиҳоди иқтисодии Авроосиё аст. яъне ин бештар ба манфиати муҳоҷирони тоҷикистонии мо аст. ман умедвор ҳастам ки ин мавқеи мо мавқеи аввали мо аст, мавқеи якум далели мо аст. мо далелҳои дигари рамонаро низ пешниҳод кардан мегирем. хайр шояд ки баъзе дӯстон зид бошанд. мо омода ҳастем ки фикрҳои дигаронро ҳам шунавем, чун инҳо барои мо кӯмак мекунанд. шояд дар баъзе ҷойҳо мо таҳлилҳои нодуруст дошта бошем ё таҳлилҳои моро боз шумо тақвият бахшед ва иншоалло мо ҳар чизе ки бошад ё танқид ё хуб, мо ҳардуро қабул дорем. ҳарду барои пешрафти мо ва барои пешрафти Тоҷикистон кӯмак хоҳад кард. худо нигоҳдори якояки шумо бошад, ҳамватанони азиз.